салом дӯстони азиз, субҳатон бахайр бошад. мо кухни камтар бардак озир завтрак тайёр каросиям, билини пухтасиям бо зааднамо убираться каросиям. Гуфтам хелгани ка тоза кунам. Абдураҳмон ман мехоҳам ма чиз часпонда чӣ мекунад, мечаспонад, меканад, боз ҳамон ҷои накалинкош хеле безеб сияҳ шуда мемонад. Гуфтам тоза кунам ки накалинкош ҳамоша сабирад карос бо намехоҳам ма чиза оварда мечаспонанд, бо мекананд баъзи вақтҳо хеле ҷош безеб шуда мемонад. имрӯз ябоми халаденика чӣ мекунам, тоза мекунам. осмонкати поликлиники зубной бо омадем. мо дина поликлиники ини худомо рафтаги будем, прививка гирифтам ба осмон скоро 3 сола мешад. Барои ҳамин полное обследование врачи шуданаш дар кор бас. Моя ин тараф ба озир стоматологова фирсондан озир омадем ки имрӯз бачаҳои майдия намедидиянд, пагоҳ гуфтанд. Барои ҳамин озир бо гашти осмонкати майда хонава рафтозим. Соат ҳозир 2:30 қариб 3 шудааст. ман ина то рӯзи ҷумъая успед кунам гуфта гирон омадам. ҳаво ваям нигоҳ накарда. баъд ки берим ба буромадем фаҳмидам ки бениҳоят баъди ҳаво гарм. автобус бошидем инҷа, аммо дур ро набошадам, 2-3 остановка, лекин бо автобус бошидем ки тез рафта биёем. гуфта автобусам мехе гарм. Москва чанд рӯз боз аст ки гарм шуда истодааст ҳаво. Невозможно кӯчаво буромадан. фақат баъди соати 7 сони буром достем, лекин имрӯз маҷбур будам буромдам. ана духтаро повезло, имрӯз ман ба корома кара шудам. дар соат так нимо 5:20 ман имрӯз хӯрокҳои шомо барвақт тайёр кардам. дадош бачаҳои гирон берим ба буромадан чағ занондам ба ман момент истифода бурда давидам ин тарафа камтар спортки заниматься кунам. После вчера будам инҷанда. Последнее время ҳам худам чанд вақт бозискам касал шудам, бачаҳо подряд касал шуд, омда натонистак будам. Асоми сабаб последнее время через день ёки анча вақта пропускатка давом достем. ҳозир ҷа дорожный педал баистодем. 20 минут ба мо аллакай уже ман монда шудам. дер боз аст ки заниматься кардаги не. обычно ҳамто раҳ мерам, бо ҳамин рӯз чӣ кардам ман? ҳар дафъа ман кроссовка пӯшида гашта адат кардаги, ҳозир ба саночки хе пеши пушташ кушодаги пӯшидам. как будто ҳамихе худама ба зӯр кашол карда раҳ гаштосаги бо ин ба зӯр омада расидам. боз инҷа ман сразу беговой дорожки хе без электрички ина худам почкам кити мекунам, хе педалаш вазбин кити почки одам дараб монда мешад. ҳозир аяксар муҷанги ҳамаш ба кам махш карда то соати 7 меша камтар чӣ мекунам, барои худам вақт ҷудо кардам. боз инҷандаи телефонам наушники гирифтам. ҳозир камтар гуфтам якум снимат кунам, баъд наушника қош мекунам, кино ягон чиза мебинам, ютуба медарам. берин ҳаво гарм кити имрӯз боз чӣ мегӯянд пагоҳ ба соато гарм мешавад. гуфта вай кадаги погодая. аслан инҷа номаш чӣ пӯшидан дар кор, таки крупный юбка, ман юбкаҳои пӯшидан дар кор буд. аз ҳисоби ки ганда гарм, ина ман агар пӯшам, агар точно аҳмиҷом ҷумида наметавонам. барои ҳамин без юбка имрӯз вай кадосем раҳ гаштосем, лекин агар ҳамин юбкаи пӯшидагар мо хе биқинанги жир тез вай мекунад. инам барои почку роҳ гаштан фоидаша барои жир, удаление жир. расо педалаш вазбин хе ба зӯр роҳ гаштосем.
чанда ҳама тренировка бомдаги ҳозир ин ҳар босамҷи 5 чананда 5-15 мебхезанда 5-15 омада расидам. Ана ин массаж ба просто нағз массаж мекунад. Онанҷа массаж онанҷа ҷое ки массаж мекунад бо чака расо нағз деревянский массаж. Что, духтарам, инҷо массажни комната. Ман имрӯз ман ин ваянда будам, штанишкенда. Боз инҷа кресло для массажа есть, боз и наш рӯи спина. Ой, ана имрӯзаш ба тамом.